вале хушбахтона айни ҳол рӯз то рӯз боло рафтесай боз оиди кӯмакпулӣ ба оилаҳои ниёзманд. агар ки ту 18 сола шидагӣ набошӣ бедавернас аз граница ҳаққи гузаштан ва даромадан надорӣ. ширкати дорувори шифофармо барои шумо дорӯҳои табобатиро тавсия медиҳад. дорӯҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, дорӯҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, дорӯҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва нест кардани простатит, инчунин ҳиҷома кардан дар Москва ва Московский област. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. 10% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед то охир шад тамошо кунед. оиди қурби асъор барои имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанем. болоравии нархи рубл дар ҷумҳурии Тоҷикистон. чӣ хеле ки медонед, ҳафтаи гузашта дар ҷумҳурии Тоҷикистон қурби асъор рубл ба сомонӣ бениҳоят паст шидагӣ буд, вале хушбахтона айни ҳол рӯз то рӯз боло рафтесай боз. ҳафтаи равон дар бозори нақди Тоҷикистон бо афзоиши қимати пули Русия оғоз гардида. феълан ин раванди гароншавии рубл идома карда истодааст. айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1000 рубли русӣ баробар ба 147 сомон мебошад ва ногуфта намонад, дар ҳар банки ҷумҳурии Тоҷикистон қурби асъор рубл ба сомонӣ ё сомонӣ ба доллар ҳар гуна мебошад. банкҳо байни худшон 2 сомон то 3 сомона разница доранд. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар умум бигирем 1000 рубли русӣ барои имрӯз ба 149 сомон муқаррар шудагиаст. чунки боло рафтани қурби рубл дар Тоҷикистон барои муҳоҷирон бениҳоят хуб мебошад. мегзарем ба қисми дигар ахборот. аз тариқи корти амонатбонку нақд ҳамаи ниёзмандон маошу ҳадди ақал хоҳанд гирифт. идораи вазоратҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муваззаф гардиданд ки маблағҳои ҷудогардида барои кӯмакҳои якдафъаинаро ба ниёзмандон мақсаднок истифода баранд. чӣ хеле ки мо дар барномаи гузашта қайд кардагӣ будем, дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба парлумон як пешниҳод шидагӣ буд оиди кӯмакпулӣ ба оилаҳои ниёзманд ва инчунин дар инҷа қайд намуданд ки барои оилаҳои ниёзманд метавонанд ки аз амонатбонк бо тариқи корт ё бо тариқи нақдӣ пула дастрас кунанд. ва ин 475 000 шаҳрванде ки қайд кардагиянд аллакай рӯйхат шидагӣ ҳастанд ва то охири соли равон бояд ки кӯмакпулиҳо дастрасшон шавад. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай камтарак гап мезанам. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма айни ҳол конкурси калон рафтесай ва имрӯз охирон аксияра пешниҳоди шумо мекунам, дигар аксия намешава ай конкурси мо. ба ҳамин хотир шанса аз даст натиҳед. касое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, нархи як дона билет 250 рубл мебошад. агар ба аксия билет бихарен ба 1500 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2500 рубл 20 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин рақамҳои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович меброяд. пултона мепартоен ва дар ҳамин ватсап равон мекунед. чӣ қадаре ки шумо билет бисёр хариден, шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад ва бисёр билет харидан барои шумо фоида дорад, чунки 3 нафаре аз ҳамада бисёр билет мехарам, мо ба Дубай равоншон мекунем. 66 дона приз дора ҳамагӣ конкурс. бахтона бисанҷен, финал наздик омадагиаст. ҳидоят нависондай: додарҷон, ягон роҳи прописка карданам меёфтӣ, фалшивӣ меброянд, 6000 дода прописка мекунем. ман як нафара дар канали худам оиди регистратсия реклама мекунам, вале шумо ҳамура зуд бовар накунед. аввал проверка кунед ки регистратсияш оригинал бошад, баъд биспорем ҳуҷҷата, баъд сумош битем. умедҷон нависондай: ассалому алайкум, соҳиби карта чӣ ном дорад? картае ки барои конкурс свизат кардагиай дар номерои ватсап Мунис Хуршедович меброяд. ҷек нависондай: акаи Сорбон, бозии шумо ай аввал то охир бояд шаффоф ва честна бигзарад, то ки оянда ҳама бовари калон пайдо карда шуморо ба пеш баранд. бозии баъзеҳоро мебинӣ, дилат ай бозӣ кардан мемонад, барои он ки шаффоф нестай охӣ. ман ба дили пир гуфта метавонам ки ҳар як нафаре билет харидагия ё билет мехара ай конкурси ма, рӯзи финал ай наздик биёя иштирок кунад. чӣ хеле ки мефоратон проверка кунед. дили ман пир дар ҷиҳат. қосим нависонда: ассалому алайкум, ман 17 сола, ман метавонам баъди 3 моҳ граница рафта биём. агар ки ту 18 сола шидагӣ набошӣ, бедавернас аз граница ҳаққи гузаштан ва даромадан надорӣ.
Карахонов нависонда: Ассалому алейкум, ака нашоти таксио маълумот надорид таксиёро бировардесиян. Рости гап дар ин бора ягон информатсияи аниқ публична нашр шидаги нестай ва ҳичи гуфтаам наметонам. Амиров нависонда: ака загранпаспорти синфи 1 ва синфи 6 ва синфи 7 чанд сумай? Меган ай кудако арзон ай. Бале бародари азиз, аз шаҳрвандони синну солшон калон, мисол аз 18 сола боло 1100 сомона дар бар мегирад, вале аз кудако аз 400 сомон сар мешавад то 800 сомона дар бар мегирад. Ходиров Хусрав нависонда: ака шумо беҳтаринен. Кадоме комменти безеб менависад, худо дар зиндагиш аҳ ба мақсад нарасад. Кадоме ки дили нияти сиёҳ дорад, худованд ӯро ба мақсадаш намерасонад. Ҷаҳонгир нависонда: ака ҳамин яксола хизмата барои хатмкунандаҳои мединистут бекор мекунанд меган. Ҳамин ростай? ҳозирашда ягон тағйирот ва иловаҳо ворид шидагӣ нестай дар ин мавзӯъ. Сафар нависонда: ассалому алейкум, акаҷон ҳамин одами бемории туберкулёза хизмат мебаранд ё ин ки не намебаранд, ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд. Ман дар каналам як видео кардагиам, гуфтагиам ки киҳо ба хизмат даъват мешаванд, киҳо даъват намешаванд. Дар ҳамҷо ҳамаша точно и ясна фаҳмондагӣ, метавонӣ бидрои тамошо кунӣ. Номи видеоам хеле мебошад: киҳо ба хизмат даъват намешаванд. ҳамин видеоро тамошо кунед. Сангов нависонда: ассалому алейкум, акаи Сорбон зинда бошӣ. Ака ҳамин видварениера кунанд, меган 3 моҳ пас ответиш меброяд. Агар 3 моҳ нашида бигардам, бирай ака аэропорта гузашта мешава ё ин ки не? 3 моҳ пас ответ намеброяд. Вақте ки қарори суд меброяд, аз ҳамрӯз ҳисоб карда баъди 45 рӯз дар баз задани меброяд срокаш. Сунатулло нависонда: ака агар Айросия кредит гирӣ, Тоҷикистон рафтан метонӣ? Бале, аз Тоҷикистон кредит дорӣ, Россия рафтан метонӣ. Аз Россиярам ҳамин хеле метонӣ омада, лекин бояд ҳатман пардохт кунӣ. Дар ҳолати пардохт накардан через суд аз ту сума мегиранд ва мумкин тра запрет навиест кунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.